Ассалому алейкум тамошобинои азиз, апау харои меҳрубон, дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед ба канали мо духтарако. имрӯз дар навори мо анами хеле куртои новинкаи леопардоӣ мешава, яъне ки гуфти худмон ки тигри. духтаро и рубашка туникои тигри қабул кардам барои ҳамин чӣ мегӯянд апау харои меҳрубони худам. иҷа мо ҳамамон духтаро коркунӣ омадагем ба мо хотир апаое ки ҷои коршон гарману ёки ҷои коршон бигем ки ами либоси сабука талаб мекунанд, ами хеле либоси сабук овардем духтаро. остиношон дарозаи манжет дорад, тугмақатияй духтаро, материалошон прадоҳай чӣ мегӯянд дарозиш ай зону поёнай духтаро. намедонам дар иҷа дар шумо намоён ҳаст ё нест. дарози и куртоҳо духтаро де ай зону поёнай духтарои леопардои мо, ай зону поёнай палангиои мо духтаро. марҳамат кунед. барои заказ кардан духтаро дар рақамҳои рӯи экран дар ватсап менависем тамошобино. размери и куртоҳои мо боша ай 46 то 56 ай духтаро наличи. касоне ки хоҳанд манами хеле рементша гузаронда мепӯшанд. и куртоҳо духтаро дар комплекташ ремент ҳам дора. касоне ки ремент гузаронда намехоҳанд бе ремент ҳам хича тоқа мепӯшанд духтаро. чӣ халиге гуфтум ино ай зону поёнанд, тканошон прадоҳай духтаро. размерошон 46-56 ай тамошобино азизи ман. чӣ хеле ки шумо дидесте бениҳоят зебо ҳастанд инҳо духтаро. нархи ё боша 1200 рубл. успед кунен, заказотон оформит кунен, рақамҳои ватсап рӯи экран будагида нависен духтаро. ма аи усол оварда фурӯхта будум барои ҷои корпӯшӣ, барои дирни вай пӯшиданда бисёр сабука ки хушрӯанд. чӣ мегӯянд материалшонам хушрӯи шута мепӯшем ва худам доштум ва нафароне ки айма харид карда буданд усол медонанд духтаро. бисёр качестваш хушрӯй. марҳамат кунед, успед кунед духтаро. ай количестваш бигем ки кам мондагия кам нехай ҳоли дорем духтаро. ба ҳар ҳол успед кунед духтаро. заказотона оформит кунед. размерошон 46-56 ай 46 то 56 ай в наличии ҳастай духтаро. рементш в комплекте, ремент янами курта дар комплекте ами вай ҳастай духтаро. чӣ хеле ки шумо дидест куртои тигри фасон худмам хеле чизора нағз мебинем духтаро. успед кунед, заказотона оформит кунед тамошобино азизи ман. тамошобино азизи ман, апау харои меҳрубони ман, чӣ хеле ки шумо дидест духтаро манен хеле сумкачои тигримон ҳолиам наличи ҳастай духтаро. успед кунед, заказотона оформит кунед. ҳай сумкачо оварда будам духтаро, камш мондагия анамин як дона охир анамин сумкачаи леопардои мо мондагия духтаро 1000 рубл нархаш. ёра ман 1500 фурӯхтум, распродажашон кардам духтаро. 1000 рубли нархошон духтаро. бениҳоят сумкачои хушрӯй дар комплектш як галаи дига чиз дора духтаро. барои нами апау харои сав ремени худам духтаро ки хеле сумкачои фасона нағз мебинанд. ремент дорад намо духтаро. касоне ки мехоҳанд ременти ҳавз, касоне мехоҳанд рементои тунук, манен хеле леопардои подсвети худаш. баъд манен хеле украшенича дора пешаш духтаро. бениҳоят зебои. успед кунед духтаро. 1000 рубл распродажа кардагим. 1000 рубл. як донаи охирш мондагия. касе ки успед мекунад дар ватсап нависа, ман отложить мекунам, баъд через почта роиш мекунам духтаро. ай леопардиомон як дона мондагия. манами сумкачое ки як донаи мондан духтаро ёра распродажа кардам тамошобин азизи ман. ина сумкачаомон 1000 рубли духтаро. бениҳоят хушрӯам. чандта замочек доранд, ремент доранд, чанд намуд духтаро. успед кунед тамошобин азиз. ҳамагӣ 4 донаи дига сумкачамон в наличи мондагия духтаро. наде 1000 рубл тамошобин азизи ман. шумо да маълумай неста наметонам. 1000 рубл духтаро де замокошона ремент доранд. ёрам ду намуд ремент дора, рементои ғавз дора, тинук дора. успед кунед духтаро. манам хел модница шида гардем духтаро. нархои ё духтаро 1000 рублан распродажа кардагим. успед кунед, хеле соҳиби сумкачои фасон шавем духтарако. ба манаи намудша дорм в наличи духтаро. иношам 1000 рублай духтаро десте. бениҳоят хушрӯан. ё вай шанела доранд духтаро. тканшам кожа ҳай бениҳоят хушрӯа диде. ду намуд тасма дора. иншам занҷира қатӣ боҷаш хеле рементак дора ки кифои одама назана. баъд бо ременти ғавз ҳам дора духтаро дадарнаш. баъд манаи намуди сумкачаи дигари дорем духтаро. иноям 1000 рублиан. ҳамаи нами сумкачао ки шумо дар навор дидесен духтаро 1000 рублиан. барои доставка пули гуфта гузаштам духтаро. ина духтаро 1000 рубл сумкачаи фасон дорем. успед кунед духтаро. касоне ки чӣ
چی میگن تو همه آخر هفته را زکات افامید میکنه این سومکا چورا با ارزانتر کرده میتیمشه برای که 4 دانه اخیرش موندگه 4-5 دانه اخیرش موندگه انا نمدی روز و نیج نشه دارم حاضر پاتسویتی همه با ما کرترم آوردگیم کرتایش تپلی خشرو یا 1000 روبلی اندختر اسپت کنه زکاتو نا اف فرمید کنه ایجاش دام کیستاچا داره دخترا داروش دام کیستاچا داره ریمشوک چرنه چه خشرای دخترا 1000 روبل тамошобин азиз успех кунен заказотона оформить кунен духтаро навори мо давом дора бо мо боше подписаться кардан ва лайк дар ҳамин навори мо гузоштана фаромӯш накунен апа хоҳарои меҳрубон ай ҳаматон миннатдорам барои дастгирӣ кардаатон хайр то наворҳои оянда худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад духтаро.